Мехри, номи ширини пафи дариҷа дар асл пуфу нависондагия. Турко пуфу меган, лекин русскоговорящие пафи меган. Ҷошон майда чаҳакай, пас он бисёр ҷои ами машҳур ки ҳастай дар инҷа да очрат меистем. Менюро ҳаминҷа мебинем. Хай да инҷа ҷо шудему одамо да берун очрат дар кардестам. Ҳозир менюшона дидестем, ина нархошон. Ана ҳозир тарзи тайёр кардани ами ба руси пафи ба турки пуфура нишон медиҳам. Украшат мекардем, клубника хотим. Байше, клубника да шоколадкар мекардем мемондиан. Ана мо заказомона гирифтем. Ино 240 лирагиян, 86 сомони хидмон мешаванд. Ҳар сеш я нархай. Ана ин чоё боша 60 лирагӣ, 21 сомони хидмон мешидянд. Байрайха маҳкум